варзишгари муваффақи кишвар Хушқадам Хусравов дар ҷоми ҷаҳон оид ба самбо ки дар пойтахти Россия шаҳри Москва ҷараён дорад дар вазни 64 кило бои дуюм медали тилло гирифт. Ӯ дирӯз ҳунарнамоиро аз даври дуюм шурӯъ карда дар дидори аввалаш бар варзишгари беларусӣ Михно Яухен дастболо шуд. Дар марҳилаи баъдӣ ҳарифи Хушқадам Хусравов боз намояндаи дигари кишвари Беларус Павел Хладких гардид. Дар ин нерӯсанҷӣ ҳам варзишгари мо бо ҳисоби калони 8-0 ғолибият ба даст оварда ба даври ниҳоиро хат гирифт. барои нишони тиллои мусобиқа бо намояндаи ҷумҳурии Ӯзбекистон Ҳомидҷон Муминов даст ба гиребон шуд. варзишгари тоҷик дар рафти муҳориба аз худ маҳорати баланд нишон дода бар ҳарифи хеш аз кишвари Ӯзбекистон дастболо шуд ва маротибаи дуюм барандаи ҷоми ҷаҳонӣ Харлампиев гардид. ба хотири ғалабаи самбочии тоҷик Хушқадам Хусравов парчами кишвар барафрохта ва суруди миллӣ бо тантана садо дод. имсол дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон Тоҷикистонро 15 варзишгар намояндагӣ дорад. In the final of this